набиева наргиза ба рӯзи дарҳои кушод ки дар шаҳри Конибодум доир гардид барои маслиҳат омад ва аз мутахассисони хадамоти муҳоҷират оид ба масъалаҳои боз шудани сарҳад пурсон шуд ва гуфти худаш давоми 12 сол аст ки дар Федератсияи Русия ба савдо машғул буда соли ҷорӣ барои дохил кардани фарзандаш ба донишгоҳ ба ватан омада дар кишвар дармондааст. جای کاری خودم البته از هم تو رفتم در کار به تامین میشم جای کارم انتظار کنه من انتظار که این راه تستر از باشه و این مردمی تاجیک همش به کار خودش برگرده. ҳамчунин дар баробари Набиева Наргиза зиёда аз 200 нафар дар ин рӯз ба суолҳои худ аз ҷониби хадамоти муҳоҷират посухҳои худро гирифтанд. ду фарзанди Исломҷон Қурбонов дар Федератсияи Русия буда давоми зиёда аз 1 сол аст ки бо сабаби пандемия дида ва ё омада наметавонад. фарзандони ӯ дар соҳаи сохтмон кор мекунанду хоҳиши омадан ба зодгоҳро доранд. умидвори мо ҳамин ки ягон ҳамон раҳо кушода шавад бачаҳо зисти зиндагони халқ нақ мешавад мефтоя каридам акун ҳама тарафла ма компанияҳои авиакомпанияҳои вай ба мисол нашуд мана пасол мегирифтиго бисёр ҳамин гирим нагирим рак шуда мешавад намешавад ҳамин ҳама тарафла ма якун якдиша вобаста будааст ҳамин корро якумаш ҳамин ки аслаш бехатари саломати бачаҳо рафта. Исломҷон Қурбонов сокини шаҳри Конибодум ба суоли кай сарҳад боз мешавад ба мутахассисони хадамоти муҳоҷират муроҷиат намуд. посухи хадамоти муҳоҷират ба суоли Исломҷон Қурбонов чунин буд. ҳозир мо ки мардба бо ана ин масъала қатъи бо ҳамин як корбарӣ мешавад ам масъалаи ҳам ки касалик вай шавад бардошта комиссия аз тарафи Федератсияи Россия мебиёд вазъияту омӯхта меравад баъд аз вай хатман худоҳвад ҳамин гоҳ барои муҳоҷирои меҳнатӣ расиби чора мешавад. ҳамун ин ки имрӯз пага мо гуфта наметавонем то манами оброи мард бояд ин масъалаҳо ҳаллу фасл дошта меёвад. бояд гуфт ки рӯзи дарҳои кушод дар доираи лоиҳаи беҳтаркунии некуаҳволи муҳоҷирати меҳнатӣ ва оилаҳои онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шояхонаи Мавҷ доир гардид. лоиҳаи мазкур аз ҷониби филиали ташкилоти Helvetas Intercorporation Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Конибодум ва Исфара гузаронида шуда истодааст. мақсад аз гузаронидани чорабинии мазкур ин баланд бардоштани иттилоотии аҳолии шаҳри Конибодум аз фаъолияти хадамоти муҳоҷират, марказҳои таълимии калонсолон ва марказҳои дастгирии ҳуқуқӣ ва инчунин аз қоида ва талаботҳои Федератсияи Русия нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ки ба қаламрави он бо мақсади муҳоҷирати меҳнатӣ ворид мешаванд равона шудааст. дар доираи ин лоиҳа дар шаҳрҳои Конибодум ва Исфара тӯли 1 сол аст ки гузарондани мониторинг, семинар, мизҳои мудаввар, рӯзи дарҳои кушод мана имрӯз хеле ки дида истодед оид ба беҳтар намудани маърифати ҳуқуқӣ ва баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо доир шуда истодааст. ва имрӯза рӯзи дарҳои кушоде ки дар шаҳри Конибодум баргузор шуда истодааст ин ҳам бо иштироки мақомотҳои дахлдори маҳаллӣ, мақомотҳои дахлдор оид шаҳраки ҷамоат, кумитаи маҳаллаҳо ва кормандони раёсати хадамоти муҳоҷират дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои наздик даъват шуданд ва имрӯз машварат асосан оид ба беҳтар намудани вазъи ҳуқуқӣ, беҳтар намудани некуаҳволии муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо гузаронда мешавад. дар рӯзи дарҳои кушод ҳамчунин аз ҷониби шӯъбаи агентии шуғли аҳолӣ ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ гузаронида шуд. дар ин ярмарка барои зиёда аз 100 нафар ҷойҳои кории холӣ пешниҳод гардида давоми 2 соат 6 нафар ҷойи корӣ ба худ мувофиқро пайдо намуданд. гуфта шуд ки дар рӯзи дарҳои кушод ба ин ниҳод барои кор зиёда аз 250 нафар муроҷиат намуданд. музди меҳнати корҳои пешниҳодшуда аз 600 сомонӣ то ба 800 сомонӣ баробар мебошад. бештар бо ҷои кор барои занҳо сехи дозандагон мана кушода шуда соҳиби ҷои кор гашт истоданд. мардҳо хадамоти оташнишонӣ ҳаст баъди хизмати ҳарбӣ кор ба даромадан ба сони шӯъбаи корҳои дохили Адил Аҳрамбест милисия лозим. дар рӯзи дарҳои кушод аз бонкҳои Эсхата ва Арван низ намояндагон барои мусоидат намудан баҳри баланд гардидани рӯзгори мардум қарзҳо барои фаъолияти соҳибкорӣ ва дигар намуди хизматрасонии худро муаррифӣ намуданд. инчунин дар гӯшаи ин бину муаррифии барномаи Мигрант Мобайл сурат гирифт. гуфта шуд ки барнома роҳнамо барои муҳоҷирон буда имкони зуд дастрас намудани ахбори санҷидашударо фароҳам меорад. баргузории рӯзи дарҳои кушод дар шаҳри Исфара низ гузаронида мешавад.
гузориши Саидмухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов аз шаҳри Конибодом барои барномаи иттилоотӣ хабар.